ياما ليالي ياما وانت مش معايا، انا كنت بحلم بيك معايا، دلوقتي وانت هنا معايا هحتاج لإيه وانت هنا؟ ياما ليالي ياما كان شوقي ناديلك وانا قلبي سهران ويا ليلك، ابعت عيوني تشتكي لك من يوم سهرنا وبعدنا. духтаракӯ хушрӯи саҳифаи ман машмудаи саҳифаи сумкачаҳо ёфтам ки бовар дорам ҳар яки шумо сумкачаҳои маъқулитона ай ин саҳифа барои худтона пайдо карда метавонед. дилхоҳ ранг, дилхоҳ тарҳ барои шумо духтаракӯи хушрӯ ба либосакотон. медонед чи ҳамаи главни духтарчада сумкачаё, чунки мо дар дараи сумкача чизҳои лозимамо намегирем. сифати беҳтарин доранд, хушрӯгида хушрӯан бо сифатчонда кар нестае. аз ман як тиша мемонам саҳифаши гум накунен, дар кортон мешавад. студенткаҳо медонам ки сумкачаи шумо иваз шудааиде, метавонед ин ҳами саҳифа барои худтона сумкача кашиду чизе ки манқултона пайдо подписчикои азиз, метавонед маро табрик кунед, чунки ман званяи нав гирифтам дар ширкати Faberlic, званяи директорӣ. хай пешаки ҳаматонда раҳмат барои табрикотон. медонем чи то ҳами зинаҳо омада расидани ман ҳамаш бо кӯмаки устоҷоном, яке аз беҳтарин занҳо Манижа Сатторова. ташаккури зиёд ба шумо ки мара то ҳами зинаҳо дастгирӣ карден ва имрӯз ман шогирди шумо званяи директория гирифтам. ҳазор раҳмати калон апай Манижаҷон. медонам ки бисёриҳо да ба мисли ман кӯмак расондагиян, зиёд занҳо ба шарофати шумо дар ширкати Faberlic кор даромадагиян ва зиндагии худшона беҳтар кардагиян кардестанд. ҳазор раҳмат ки шумо роҳи ҳами кора мода нишон метен ва мо рӯз то рӯз пеш рафтесем, соҳиби маошҳои баланд шудесем. ҳазор раҳмат устоди беҳтарини ман. از من چی چای میشه؟ ما فهمیدم. در کدام سفر خوشمای؟ نه چکم نه خوشمای. صبح خیر خوشمای. رنگ عروسا سلامتی. أول مرة في حياتي بعيش حياتي أنا من جديد، وبشوف قمر الليلات واقف قصادي ومش بعيد. معرفش خیلی فرصت مناسبی شدن در جای اشتکم صورت میگیرم. هی مردم فوتوسسیون نیست. خوب کار کردن. زلفانی میده داری لبی پر خنده